Ассалому алейкум бародаро, апо хоҳаро. Боварӣ дорам ки тенҷен хубен иншалло, дар ҷое бошен зиндаву сарбаланд бошед. Бародарои азиз, ай рӯзе ки ҳамин тирак шидай, ма рости гап ҳамин видеои ҳамин бачаҳоро як 4-5 боре тамошо мекунем. Хо бовар мекунен, хо бовар намекунен, ма чашмои ҳамин инсоно мегӯянд ки ҳамво гуноҳ надорад. Ҳамин видеоро тамошо кунед. Ай ҳамад бачаи ёшае ку муҳаммадаш дар балнесай, дар дари балнеса мега ма чӣ кардам маро ҷо овардиям. Вақте ҳамин гапа мега, гапа сразу тов метан дигасам. Бародарои азиз, агар ҳамин корро аммо кардагӣ бошам, лаънати худо барам бо. Не ки агар ки ҳамин корро ё накарда бошам, биен дар ҳаққшон дуо мекунем дар ин моҳи шариф ки Аллоҳ мушкилишонро осон бигардонад. Ма фикри ақидаи дигарам намедонам рости гапу бародаро. Не ки ба фикри ақидаи ма ки ҳамин бачаҳо даже автомата дар даст қапида наметавонанд. Мо бояд аз ягон кас натарсем, ҳақиқата бояд гап занем. Ай Аллоҳ тарсидан накунад. Чӣ кор мекунад, зур кунад ҷонмона мегирад, ба назди Аллоҳ бармегардад. Ҳақиқат як чизе ҳаст бародаро ки як рӯз не як рӯз рӯ мезанад. Ма лично мнение хима гуфтам, ба мнение ма ки и бачаҳоро просто торпеда кардаг. Обыкновение дига одамо дормандаги парондагиам, просто ёро ягон может ваъда кардагиам, дар ин мошин шонда роӣ кардагиам. Тамом. Ёро аз писала ба ин мошин роӣ кардам ки серавно ёро дар раҳ меқапад. Не ки бародарои азиз, ҳама ҷо камера. Чиба дар камера лицои ҳамин инсонро нишон надодам. Вақте любой торговый центр медроӣ, бидон ки камера тра снимат мекунад. Не ки ё ҳаму лицоашон нишон надодам. Любой тат агар камтарак бифаҳмед, бидурен ҳамун видеоро тагрор кунед, тамошо кунед, худтон мебинед ки вот дига одамо. Телосложение, мӯи саршон, мақсад видно ки ё подготовлений одам. Баъд мегӯянд ки ё дар Турсия тайёр кардагиян, и якташ Турсия рафтагӣ, дигаш ҳамаш рафтагӣ нестай ку. Барои ҳам бародаро намедонам, ба худо ҳамин қазиқ шидагиин барои ҳамин бародаро валлоҳ гарини зиқ шидаг. Агар ҳамин корро ҳамво карда бошанд, лаънати Аллоҳ бар ҳамво. Не ки агар ки ӯ накарда бошанд, Аллоҳ мушкилишонро осон мегардонад. Ман фикр мекунам бародаро ки бисёр худтон бибинед фактоша, худтон мефаҳмед ки ин бародари мо гунаҳгор нестад. Боқӣ зиндаву сарбаланд бошед. Аллоҳ нигаҳбон. Моҳи Рамазон омад. Табрик мегӯям ба ҳаматон. Рӯзамон қабул шавад дар назди Аллоҳ дӯстон. Диломон шава бекина, ягон зоти мусалмон дарду ғама набина. Зиндониёда сабр, беақлода ақл, ғарибора нигаҳбон бош Аллоҳи меҳрубон. Ин моҳ моҳи беҳтарай, баракаташ дигарай. Ин моҳ барои бахшидан, якдигара фаҳмидан, қаҳриё ошти шидан, корои бад фуромӯш шидан. моҳи хайру саховат, моҳи беҳтарин омад. Бо як бори дига моҳи шарифи Рамазон ба ҳаматон табрик, дӯстони азиз.